Ассалому алейкум дӯстони меҳрубони ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад субҳона таёр кардистам. Барои субҳонаи мо сир, помидор, тухм ва райҳон дар кора. Помидорро хушрӯ карда кругли реза мекунем. Тухма бошад шикаста дар коса меандозем. Дар дрӯш намаку приправа мекунем, якҷоя мекунем. Дар сковородкамон камтарак рӯған меандозему помидорҳои хушрӯ карда мемонем. Айболош ба ҳамон тухма меандозем. Кришкаша мепӯшонем то камтар хушрӯ пухтан шавад. Баъди пухта шуданаш сира мебурем, айболош хушрӯ карда мечинем. Баъдаш камтар мемонем мепаза, айболош райҳон мекунем. Субҳонаи мо тайёр шуд. занҳои муҳтарам, иҷода бошад як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагии апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибия фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар кора, ҳавас дар кора. Барои ҳамои инай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. ин хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳигӣ дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Марҳамат занҳо, дер накунед. иҷода бошад чигория ҷӯшонидуму салат тайёр кардам. чигория хушрӯ карда мешӯем, дар дег меандозем, айболош об рехта кришкаша мепӯшонем то пухта шудан шавад. ин айҷада бошад чигориҳои мо пухтак. Баъди пухта шуданаш
дар намакоб тар мекунем ша мегирем ба мемонем хунук меша. баъди хунук шудан салат тайёр кардагиён. барои салати мо чигори дар кӯрай, тухми овпаз дар кӯрай, гӯшти мурғи овпаз, сир дар кӯрай, майонез дар кӯрай. сира айтёрка мегзаронем. айболош майонез мекунем ба чигориро бо даҳам майҷош хушрӯ када тунук када мерезем. бо майонез мекунем. ба айболош бо тухми айтёрка мегзаронем. бо майонез мекунем. айболои майонез гӯшти мурға бо майда када мерезем ҳамаҷошта. бо ҳамхе майонез мекунему ҳамаи маҳсулотомона дубори такрор када бо мерезем болошта. ба айболош ҷигори кати гир ба гирда гул мемонем ором метем хай. ба инша гӯшти мурғ мекунему тухма майда када борик борик реза мекунем да болош мемонем. салати бомазаа меша. баъди салата тайёр кардан камтарак самбусаям навор кардагим пухтанша. ҳамин наворам да чӣ пухтупази карда будум. хона меҳмон омадагӣ буд. барои ҳам меҳмоно кардаму нимша навор кардагӣ нестам насиб иншоалло. ҳамин пухтупазома як рӯз якта карда наворода мемонам. тамошо кунед дӯстони меҳрубон.